Бародари азиз, навори имрӯзада якчанда мошин равон кардем ки ҳозир пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем ки видеоро то охирша тамошо кунед. Ҳатман наворда лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. Навори имрӯзада бародаро Mercedes сечка ҳастай. Объёмни састаниш бениҳоят хуб бо нархи арзон. Chevrolet Lacetti ҳастай. Opel Astra J Caravan ҳастай. Opel Vectra A ҳастай бо нархи арзон. Грузовой газель ҳастай бародаро ки састаниш бениҳоят хубай. Мотори Musso дора, турбо. Бародар дастарошна сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшаш. Ва Kia ҳастай ки 15000 нарша мега. Ба ҳамин хотир барои маълумоти паратара ба даст овардан бародари азиз видеоро то охирша тамошо кунед. Ҳатман лайк гузоред ва чизе барои реклама дошта бошед дар рақамҳои рӯи экран сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Infiniti Fix 35 ҳастай бародаро соли 2007 сӯзишвориш бензин, кузов минивен, объём 3.5, коробкаш автомат. ҳолаташ беҳтаринай. Мошин бародаро ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чиз дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша 85 то мега. Харидори аниқ боша бо камтар савдо мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин хона замин дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатӣ бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хона 13 сотиқ замин дорад, 3 дар хона, 2 дар хонаш бародаро хати веранд шполный ремонт барои зиндагӣ 100%. Хонаи дигариш бародаро навкадаги бе ремонтай. Об, свет ҳама чиз дора. 2 та об дора бародаро дар дари хонаш. Қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нарша 280 та мега бо савдои хуб мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. Марҳамат касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда WhatsApp ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. Мошини навбатӣ Хечибек ҳастай. Солиш 97 сӯзишвориш бензини холия бародаро. Газдадагӣ нестае умуман. Кузов Хечибек, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин беҳад тоза бародаро. Мотор, коробка ходовой 100%. ҳуҷҷат утилизатсия дора. Қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ бародаро, яъне ки Калхозободай. Нархаш ба маслиҳатай. Касоне харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. Мошини навбатӣ Camry 5 ҳастай бародаро. Солиш 2013. Моториш 2.5, коробкаш автомат, сӯзишвориш бензин. Састани мошин 100% бародаро. Ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳои солонаш бо чидагиай. Қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нарша 120 та мега бо савдо мешавад. Касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Opel Astra F бародаро. Солиш 96 сӯзишвориш бензин, кузов Хечибек, объём 1.6, коробкаш механик.
ҳолати мошин, нахалдои мошин бародарон ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш бичидаги қарор дорад дар ноҳияи Қубулиён, наша 38 мега. касоне харидор бошед метавонед ки рақами рӯй кунанда занг занед. эълони навбатӣ бародарон квартираи фурӯшӣ ҳастаи квартира қарор дорад дар Федератсияи Русия, Самарская област, город Тольятти. дом бародарон 9 этажа, хона дар 7 этаж қарор дорад. лифт дора, мақсад ки дом ҳамаш 100% 31 квадратай. наша 2 миллион 700 мега бу савдо мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақами рӯй кунанда занг занед. ин буд бардори якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо моҳим мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо аст. хайр то наворҳои оянда.